салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Курси имрӯза. Спетаминбанк 1000 рубл 157 сомон. Банки Эсхата 1000 рубл 152 сомон. Банки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 171 сомону 50 дирам. Банки Эсхата 1000 рубл 158 сомон. имрӯз 11 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 156 сомон баробар шуд. Агар аз приложение Осон сум ба Тоҷикистон равон кунӣ 156 сомон мегзарад дар картаи Амонатбонк. Амонатбонк 1000 рубл 160 сомон. 100 доллар 1239 сомон. 100 евро бошад 1355 сомон. Спетаминбанк 1000 рубл 158 сомон. 100 доллар бошад 1180 сомон. 100 евро бошад 1258 сомон. имрӯз 11 апрели соли 2022 Банки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 171 сомону 50 дирам. 100 доллар бошад 1250 сомон. 100 евро бошад 1357 сомон. Душанбе Сити 1000 рубл 158 сомон. дӯстони азиз, лайкҳоро пахш кунед, обуна шавед. раҳмат барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин наворҳоро пешкаши шумо гардонем. раҳмат ба ҳар яке шумо ки ин қадар канали моро дастгирӣ мекунед.